салом алейкум. мо як гурӯҳ муҳоҷирони меҳнатӣ дар шаҳри санкт петербург мо ин наворро барои он сабт карда истодаем ки ба радиои озодӣ фиристода ҳалли як масъаларо бинем. чанд моҳ пештар ба ҳамаи мо маълум буд ки қонуне баромад ки бояд дар вақти карантин патени муҳоҷиро супорида нашавад, яъне ки ба муҳлати 93 рӯз бояд мо намесупоридем патенамонро. Вале баъд аз ин ки мо насупоридем, акнун фирмае ки мо кор мекунем аз мо талаб дорад ки патенҳои ҳамаи шумо масалан бекор шуд, шумо метавонед аз сари нав рафта патени худро гиред. Яъне ки чӣ гуфтаням, ба ҷои 4000 рубли русӣ шуда дар Питер нархи якмоҳаи патент 4000 рубли русӣ аст. Ба ҷои 4000 шуда мо айни ҳол маҷбур ҳастем ки ба 30000 рубли русӣ аз нав патент кунем ва дар фирмае ки аз мо талаб карда истодааст аз сари нав ба қайд гирем худро. Ва баъзе нафарон ба ҳамоям бовар надоранд ки оё аз сари нав супоранд патентҳои худро гирифта метавонанд ё не. хоҳишмандем ҳамин чораро бинед. Мо дар чанд ҷо навистем ки ба мо ҳамин хел талаб карда истоданд. Онҳо фақат мегӯянд ки ҳеҷ кас ба шумо ҳуқуқи талаб карданро надорад, чун қонун фармони президент аст. Лекин фирма инро талаб карда истодааст. Бе ин намешавад. хоҳишмандем ба ҳамин саволи мо як посухи муайяни худро диҳед. ҳамаи муҳоҷирон аз шаҳри санкт петербург саломат бошед.